фаъолияти мунтазам ва таъмини бемайлони минтақа бо қувваи барқ аз таъмири саривақтӣ трансформаторҳои фарсудашуда ва иваз намудани симчӯбҳои дар ҳолати садамавӣ қарор дошта ба стунпояҳои оҳаниву бетонӣ вобастагӣ дорад. соли ҷорӣ аз тарафи кормандони шабакаи барқи ноҳияи шаҳри нав дар ин самт корҳои муайян ба анҷом расонида шудааст. ҳамчунин ҷамъоварии саривақтии маблағ аз ҳисоби истифодаи қувваи барқ яке аз самтҳои муҳими фаъолияти шабакаҳои барқи шаҳру ноҳияҳо мебошад. дар ин самт кормандони соҳаи фурӯши шабакаҳои барқи ноҳия корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни аҳолӣ пурзур намуда ба натиҷаҳои мусбӣ ноил гардиданд. тибқи нақшачорабинӣ ширкати саҳомии холдинги кушоди барқи тоҷик шабакаҳои барқи марказ кази шабакаҳои барқи ноҳияи шаҳрнав дар тирамоҳи зимистони соли 2020-21 чунин корҳоро ба анҷом расонидааст. аз ҷумла иваз намудани симчӯбҳои фарсудашуда ба миқдори 215 адад иваз карда шуд. ивази ноқилҳои фарсудашуда ба миқдори 7 километр иваз карда шуд. илова намудани равған дар трансформаторҳои 1004 киловолт ба миқдори 1500 литр илова карда шуд. аз таъмири асосӣ баровардани дастгоҳи трансформатории 1004 ба миқдори 11 адад. тибқи нақшачорабиниҳое ки дар тирамоҳи зимистони соли 2020-21 мо иҷро кардем, бо боварӣ гуфта метавонем ки мардумро 24 соат мардумро бо қувваи барқ таъмин мекунем. ҳамзамон аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқи шаҳри нав дар деҳаҳои навбунёди ҷамоату деҳоти ноҳияи шаҳри нав симҳои қувватнокияшон баланд ва симчӯбҳои оҳаниву бетонӣ насб карда мешавад. баҳри сарфакоронаи истифодаи қувваи барқ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва шабака байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. тибқи дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ дар шабакаи барқи ноҳияи шаҳрнав дар ҷамоату деҳаҳо гурӯҳи махсуси корӣ ташкил карда шуд. усули хона ба хонаро ба роҳ монда истодааст. мо кормандони шабакаи барқ аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки қувваи барқро сарфакорона ва мақсаднок истифода баранд. ба хотири аз байн бурдани сарборӣ ва баланд бардоштани сифати таъминот бо қувваи барқ дар давраи тирамоҳу зимистони оянда масъулини шабакаҳои барқи шаҳри нав ният доранд таҷҳизоти нав ворид намуда ҳамзамон зиёда аз 20 адад трансформаторҳои деҳотро аз таъмир бароранд. гузориши соҳибнур абдурасулов, хуршед алимов аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилооти навид.